ҳавлии фурӯшӣ дар 112 микрорайон яъне дохили шаҳри Душанбе наздикии ҳамаи чизҳои даркорӣ ва 400 метр аз роҳи калон. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед, ҳозир ҳамашро фаҳмонда нишон медиҳем. Сар мекунем аз суроғ. Аз ин тараф масҷиди Мехкалон, инҷо супермаркети Релакс, KFC ва аз ин тараф кафеи Суман. Хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. Аз роҳи калон то хона тақрибан 400 метр. Бисёри бад гап мезанем, рафтем. дӯстони азиз, ҳама раҳо то ҳавлия асфальт кардагӣ ва марҳамат худи ҳавлии фурӯшӣ. Дар умум иборат аз 5 сотиқ замин ва 3 бинои истиқоматӣ, 2 бинои асосӣ ва 1 дигар бинои иловагӣ мебошад. 10 дар хона дорад. Ҳама хонаҳояш бо таъмир мебошад. Хона бе чизу чорааш фурӯхта мешавад. Фақат 1 биное ҳаст ки дуюм ошёнааш бетаъмир аст. Тамом. ҳуҷҷатҳои ҳавлӣ 100% ва хона дар яке аз минтақаҳои беҳтарини шаҳри Душанбе ҷойгир мебошад, тарафи 112 микрорайон, чунки ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикиаш қарор дорад. Аз ҷумла якчандта мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид ва чиҳеле ки дар аввали навор нишон додем, супермаркети Релакс, KFC, супермаркети Пайкара на он қадар дур аст. Хулас минтақаи беҳтарин. Нархи хона 2 миллиону 600 ҳазор сомонӣ, 280 ҳазор доллар. Боз албатта ки муомила дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. Аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. дӯстони азиз, хотир расо мекунем, канали Дом TJ дар нархгузории хона умуман хуш нест. аз мо танҳо реклама. Агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали мо дар хизмати шумо. рақамҳо барои рекламаи хона 907 14 55 15. танҳо дар WhatsApp ё ки Telegram муроҷиат кунед. Дом TJ рекламаи босифат бо нархҳои дастрас. мо бошад мебуроем ба дуюм ошёна. ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. тамошобинони гиромӣ, фаромӯш накунед, нархи хона муомилаи хуб дорад. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотир расо мекунем ки Дом TJ канали худро дар Telegram дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар Telegram мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. дӯстони азиз.